айни ҳол масалан 19 сола бошед, занг гиред, ҳоли вақти ҳаҷ нест. Ҳоли то вақти ҳаҷ бо 11 моҳи дигар аст. Айни ҳол барои шумо занг гирифтан воҷиб аст. Бинобар ин занг гиред. Агар вақти ҳаҷ мешуд, ҳаҷ мерафтед. Баъд барои занггириро баробари ҳаҷ нарху наво намонед. Ҳаракат кунед он бародаро, хоҳарои азиз, масъалаи занггириро осон кунед. Барои он ки ин оиладор шудан кори хуб аст. Ина ба таъхир нагузоред ва сабук кунед. тӯи зиёдатӣ, сарфу хароҷотҳои бемаънӣ нокарда осон занг гирифтанро барои фарзандон муяссар кунед, то ин ки бечораҳо чандин сол барои занг гирифтан кор карда пир шуда зан нагиранд. Бале 18 ки даромадед, гирифтан гиред он бародаро. Нагӯед ки ман кай соҳиби карьера шаваму соҳиби пулу моли зиёд шаваму хонаи алоҳида шаваму. Гирифтан гиред аз ҳалол, аз ҳаром кардаҳои Аллоҳ таоло дур истед ва Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло иншоалло баракат медиҳад. Вақте ки оиладор мешед, ҳалолу пок зиндагӣ мекунед.